Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, аллакай имшаб аниқтара шаби 24 ба 25 феврал турнири UFC Fight Night баргузор мегардад, ки дар он варзигари тоҷик Муҳаммад Наимов баромад мекунад. Ва дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем, ки пахши мустақими ин турнирро дар куҷо ва соати чанд тамоман бепул тамошо карда метавонед. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад наворро оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай ғулом ва акай умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамаи худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен. Ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. Роҳи сафед дӯстон. Инак дӯстон, ин турнир дар Мексико мегузарад ва дар ин турнир ҳамагӣ 13 муҳориба мешавад. Муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи довталабӣ дар вазни 57 кг. Реванш байни Брендон Морено ва Брендон Ройвал хоҳад шуд. Дуюм муҳорибаи асосии турнир бошад муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним сабук. Реванш байни Яир Родригес ва Брайан Артега хоҳад шуд. Ҳамчунин дар ин турнир ҷавонтарин ҷангвари UFC Раул Росас Ҷуниор баромад мекунад. Рақиби ӯ бошад Рики Турсос мешавад. Ва аз ҳама асос, дар ин турнир варзигари тоҷик Муҳаммад Наимов баромад мекунад ва ин сеюм муҳорибаи ӯ дар ташкилоти UFC хоҳад шуд. Рақиби ӯ бошад Эрик Силва мешавад, ки муҳориба зидди Муҳаммад барои ӯ дуюм муҳориба дар ташкилоти UFC хоҳад шуд. Муҳорибаи онҳо дар вазни ним сабук яъне 66 кг мегузарад ва муҳорибаи сераунда мешавад. Чӣ гуна ки дар боло қайд кардем, турнир шаби 24 ба 25 феврал баргузор мегардад ва аз соати 3:00 ба вақти Москва ва 5:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 6:00 ба вақти Москва ва 8:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Муҳорибаи Муҳаммад Наимов аввалин муҳорибаи турнир мешавад. Барои ҳамин муҳорибаи Муҳаммад зидди Силва аз соати 3:00 ба вақти Москва ва 5:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Акнун мегузарем ба қисми асосии навор, дар куҷо ин муҳорибаро тамошо карда мешавад. Ин муҳорибаҳоро танҳо UFC Fight Pass нишон медиҳад ва тамошои муҳорибаҳо дар он ҷо пулакӣ аст. Лекин мо дар Telegram канали худ Паҳлавон TJ барои шумо ссилкаҳои бепул мемонем, ки шумо ин муҳорибаро дар пахши мустақим тамоман бепул тамошо карда метавонед. Ҳамчунин баъди муҳориба мо муҳорибаи пурраро дарҳол дар Telegram канали худ мегузорем ва касоне ки кор доштанд ё ин ки дар хоб монданд, метавонед дар дилхоҳ вақт даромада ин муҳорибаро тамошо кунед. Ссилкаи Telegram канали мо Паҳлавон TJ дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. Худи ҳозир даромада обуна шавед ва муҳорибаи Муҳаммадро тамошо кунед. Ҳозир бошад дӯстон, биёед якҷоя дар комментария дастгирии худро ба Муҳаммад Наимов нишон медиҳем. То боздид хонободу сарбаланд бошед.